Ромазон бахайр, мардими Шариф Тоҷикистон. Муҳаммад ТВ студио мошинаи мардума кай меспорӣ? Эфир так гузаронди. Мардум мара занг задисан ки Соқу Фаюб ваъда додагӣ буд ки ҳамин рӯз эфир ма бизгаронам тага мошинспория. Мардуми сода. Ай 2022 мардум мошин жда дорад. Шумо мегин айбайн 4 рӯз гузашт. Мефаҳмам. Бародар Audi $100,000 бурдкаягия. Мега шаво хом намебара. Тавар мусулмонон. То ҳозир нафаҳмидин ё ки ҳастанд. Муҳаммад ТВ студиор як коррупсионер. Хоини миллати тоҷик аст. Муҳаммад ТВ мошенник. Студиор. Мардум. Бас аст. Сода нашин. Хоҳиштон мекунам. Миллати тоҷика дар байни дига миллатҳо шумо шармуда кардем. Рожаи паданата нигоҳ ки як коррупсионер одам аст. Муҳаммад ТВ мошенник. ҳам мошиноро шумо намебинед. Вале ки ҳам мошино нест. Рекламай. Исрок мегира. Мардуми сода. Тавар мусулмон. Audi $100,000 як рубл намегирӣ. Ай бародарани мошини $100,000 бурдкаягия. Як рубл намегирӣ. Бо зангл мезан таҳдид мекуна бо дусе бано бачаи кӯча ай номи Ҷалолбек гап мезанам. Пистолети нишон метам. Баъд метарси тай курпа медурӯй. Ларзида хоб мекунӣ баъд. Сода нашин. ҳамватанони азиз. Я ҷон ташаккур насиб боша пага як видео барои имина гурӯҳи нави ба ном мухолифи тоҷик. Зинда бошед. ҳурматон мекунам ҳамватанони азиз.